салому дуруди моро бипазиред дӯстони азиз ва шахсоне ки ин наворро тамошо карда истодаед. фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва мавзӯе ки имрӯз мехоҳам барои шумо ҳамсӯҳбат шавам, ин даъват кардан ба бизнес аст. дӯстони азиз, ман Абдуллозода Фирӯз, яке аз директори ширкати Фаберлик ва яке аз топ лидери лоиҳаи Фаберлик Forever. имрӯз ман мехостам ки ҳар яки шуморо ба бизнес бо ҳамроҳи ширкати Фаберлик даъват намоям. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки дар зиндагӣ шахси муваффақ бошед, хоҳед ки сифати зиндагии худро иваз намоед, хоҳед ки дасти кӯмакатон ба дигарон расад, хоҳед ки сабаб шавед ки то ин ки дигарон зиндагиашонро иваз намоянд, пас лоиҳаи Фаберлик Forever ва ширкати бонуфузи Фаберлику гурӯҳи кории ман тайёр ҳастем ки ба шумо кӯмак намоем то ин ки дар ин ширкати бонуфузи рӯи дунё бизнес карда соҳиби даромади олӣ шавед ва зиндагии хешу наздикони хешу дигаронро иваз намоед. дӯстони азиз, мехоҳам барои шумо фаҳмонам ки дар ширкати Фаберлик бизнес кардан чӣ хубӣ дорад. якум, ҳангоме ки шумо дар ширкати Фаберлик бизнес менамоед, ин ширкат қонунӣ фаъолият менамояд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 12 сол мешавад ки ширкати Фаберлик қонунӣ фаъолият карда истодааст ва ҳангоме ки шумо дар ин ҷо бизнес менамоед, дар ин ҷо шумо аз ҳисоби даромадатон ҳамчун соҳибкори инфиродӣ 5% андоз аз даромад ва 1% андоз барои нафақа месупоред ва барои шумо собиқаи корӣ меравад. яъне шумо қонунӣ фаъолият менамоед. дуюм хубии ин бизнес дар он аст ки дар ширкати Фаберлик барои бизнес кардану соҳиби даромади калон шидан барои шумо сарфаи маблағи калон, яъне ё ин ки бисёриҳо влажени мегӯянд, влажени кардан лозим нест. дар ширкати Фаберлик барои бизнес кардану соҳиби даромади калон шудан низ фурӯшандагӣ кардан лозим нест. бисёре аз одамонро ҳангоме ки ба бизнес даъват менамоӣ, онҳо тасаввур менамоянд ки гӯё ки дар ин ҷо фурӯшандагӣ кардан лозим бошад. не дӯстони азиз, ман тӯли 2 сол мешавад ки дар ширкати Фаберлик бизнес карда истодам ва метавонам бо боварии комил гӯям ба шумо ки дар ин ширкат бе фурӯшандагӣ шумо метавонед ки даромади калон ба даст биёред. сеюм хубии ин бизнес дар он аст ки ин бизнес бизнеси меросӣ аст. ҳангоме ки шумо дар ширкати Фаберлик бизнес менамоед, метавонед ки ин бизнеси калони худро оянда ба фарзандони худ ба мерос гузоред. чорум хубияш дар он аст ки дар ин ҷо шумо начальник, будильник ва понедельник надоред. яъне ҳамаи ихтиёр дар дасти худи бахтиёр, яъне дар дасти худи шумо аст. дӯстони азиз, кае ки хоҳед шумо фаъолиятро шурӯъ менамоед ва кае ки хостед фаъолиятатонро қатъ менамоед. дӯстони азиз, боз як хубии дигари ин ширкати Фаберликро барои шумо мехоҳам хотиррасон намоям ки дар ин ҷо даромаднокӣ аз рӯи адолат аст. шумо чӣ қадаре ки меҳнат кардед, ана ҳамон қадар даромади хешро мегиред. дӯстони азиз, ман мехоҳам барои шумо хотиррасон намоям ки ҳеҷ гоҳ дер нашудааст барои зиндагии беҳтаринро барои худ сохтан. барои ҳамин бархезед ва аз пайи иваз кардани зиндагӣ хеш шавед, чунки ба ҷуз шумо зиндагии шуморо дигар ҳеҷ кас иваз карда наметавонад. саломат бошед дӯстони азиз. фирӯз будам дар ихтиёри шумо. дар канали мо обуна шавед, лайкро зер намоед ва ин наворро ба дӯстони худ равон кунед. агар шумо наҳоед ки бизнес кунед, шояд шахсоне бошанд ки онҳо ба даромади олӣ гирифтанд ва иваз кардани сифати зиндагии хешу шахси муваффақ будан ниёз доранд. шояд ки ба дигарон кӯмаки шумо бирасад. рӯзи хушу бо бароре дошта бошед.